ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. иҷода боша шаурма тайёр кардистам. маҳсулотош боша лаваш дар кӯрай, капуст, гӯшти мурғ, салати сабзигӣ, бодиринги свежи дар кӯрай, бодиринги салёнӣ дар кӯрай, помидор, майонез, кетчуп дар кӯраю, укроп дар кӯраю, як зубчик чеснок дар кӯрай. иҷода гӯшти аввал бирён мекунем, гӯшти мурға хушк карда сахак бирёниш мекунем. иҷода ман мариноват карда мондагӣ будам. баъди бирён кардан мегирем дарозруя реза мекунем. ҳамаи маҳсулотҳои дуруни шаурмамона дароз реза мекунем. дӯстони меҳрубон, раҳмат ба шумо, раҳмат ба ҳамон апаҷону хоҳарҷоное ки суханҳои хуб мегӯянд. ба канали ман подписатсия мекунем. ҳар як видеои мондагим дар саат 150 подписчик омадистед. ҳазор раҳмати калон. ай ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони меҳрубон. баъди маҳсулотҳои даруни шаурмаро реза кардан, баъд майонеза мегирем, дар дуруш як зубчик чеснока майда мекунем, укроба майда кардагию ҳар сеша мегирем, алараш мекунем барои даруни шаурмамон. баъди ҳамаи маҳсулотҳомона тайёр кардан, баъд лаваша мегирем, тунук мекунем, майонез мешакем, айбулош кетчупа мешакем, маҳсулотҳои дуруни шаурмамона меандозему хушрӯ карда мепечонем. ман баъди шаурмама печондан клокпазак доштум, дар навораи пешина мондагиум клок кардагиум вафленица. дар ҳамон шаурмаро баъди печондан мондумша сирхаки хушрӯ ранги ҳамин шаурмаҳои бозор шуда. сочни об дурак шуд, кӯдако хӯрдан хай бамаза. дӯстони меҳрубон, ин иҷода шаурмаҳои маккадагӣ тайёр шуданд. ба мо иштиҳои таом ба мазза будан сочни обдорак шудагиан шаурмаҳо. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша интернет-магазини як апаҷона ба шумо тавсия метиҳам, ки тамоми либосҳои занона доранд. Обув доранд, шарф, румол, чизе ки боша аз ин ҷо дастрас карда мешавад.
ин апаҷонмон дар тамоми шаҳрҳои Россия доставка доранд. Телеграм-канал доранд, дар комментария закрепид мекунам. Ютуб каналам доранд, закрепид мекунам дар комментария. Ина иҷада боша номерои ватсапшона мондагиём. Шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен ё ки ба силкаҳои мондагим дароен. Апаҷон ҳамаша мефаҳмонад нархошгатӣ. Ин иҷада боша питса кадисам. Барои даруни питсамон бодиринг дар кӯрай, колбаса дар кӯрай, помидор дар кӯрай, сир дар кӯраю кетчуп дар кӯрай, майонез дар кӯрай. Барои хамири питсамон боша оби ҷӯшак дар кӯрай, намак, дрош, шакар, як дона тухм дар кӯрай, як қошуқча сливичный масло дар кӯраю орд дар кӯрай. Ба зволаи хуш рӯ карда мешӯрем. Хамираш сахт набоша, сустак боша. Ай хамири булочка камтар сустар бошада. Ин иҷада боша хамири питсаи ман шӯрида шудам. Мемонемша 1 соат то расидани хамир. То хамир расиданша маҳсулотҳои дарунша реза карда мегирам. ин иҷада боша хамири питса хушроҳак расид, дам кард. Маҳсулотошам реза карда шудам. Акӯ мегирем, ба зволачаҳо тақсим мекунемша. 2 та калон кардагиёму дигаруша майдача. Баъди ба зволача тақсим кардан, зволачакҳоям мемонем 20 минут дам мегира. Ба хушрӯ карда тунукш мекунем. Майонез, кетчуп мешакем. Маҳсулотҳои даруншам мемонем дар болош. Баъд дар духовка дар дараҷаи 250 градус мемонемша. Камтар зардча кишид, мегирем питсамона, дар болош сир мекунему. Баъд дар духовка болода мемонем. ин иҷада боша питсаи ман кадагӣ тайёр шуд. Питсаи мулоимаки ба мазза буд. Ак навбати питсачои майда пухтанаш.
این размери кӯдакакода барои кӯдако карда мешавад. اینجا باشه همه پیتزاهام پخته شدم. خیر دوستان مهربان تا نواری آینده خدا نگهبان ما و شما باشه.